хушхабар аз 1 апрели соли 2021 байни Тоҷикистон ва Федератсияи Русия парвозҳои доимӣ барқарор мешавад. дар ин бора ба хабарнигорон дар ситоди ФАВРqəd мубориза бар зидди паҳншавии коронавирус дар Русия хабар доданд. ҷаласаи оҷилии ситодро муовини сарвазири Федератсияи Русия Татяна Голикова баргузор кард. гуфта мешавад ки тибқи муҳокимаи вазъи эпидемиологии кишварҳои минтақа ва мувофиқа бо сарвазири Федератсияи Русия Михаил Мишустин тасмим гирифта шуд ки байни 6 кишвар парвозҳои мунтазами байналмилалӣ барқарор карда шавад. инак дар як ҳафта як маротиба байни Душанбе ва Москва парвозҳо роҳандозӣ хоҳанд шуд. хотиррасон мекунем ки аз моҳи марти соли 2020 то кунун, яъне дар давоми як сол бар асари пандемияи коронавирус робитаи ҳавои байни Тоҷикистон ва Федератсияи Русия қатъ гардид. 75% муҳоҷирони меҳнатӣ сафар карда натавонистанд. интиқоли маблағ низ тибқи арзёбиҳои мухталиф аз 6 то 50% ба Тоҷикистон коҳиш ёфт. муфассалоти ин мавзӯъро аз гузоришҳои баъдии мо дарёб кунед ва ба канали Азия Плюс ТВ обуна шавед.